салом бинандагони хабартиҷӣ, срочно ба мо 8 одам лозим аст ба моҳ парвоз мекунем. миллиардери японӣ Юсаку Маэзава, ки қарор аст нахустин сайёҳ дар киштии кайҳонии SpaceX шавад, ба худ 8 ҳамсафарро интихоб мекунад, то бо ӯ моҳ ба моҳ баранд. яъне одаме ҳаст ки 8 нафар аз тамоми дунё, кадом одаме ки хоҳишманд бошад, ҳамон одам ба моҳ мепарад. ман барои иштирок дар ин миссия як гурӯҳро ташкил мекунам. ба ман 8 нафар одам лозим аст аз тамоми ҷаҳон. дар ин сафар 10-12 нафар иштирок мекунанд. ман аз ҷониби худ танҳо 8 нафарро даъват мекунам. гуфтааст ӯ дар яки паёми видеоӣ касе ки бо ӯ парвоз мекунад бояд 2 шартро иҷро кунад. аввал дар аризаи худ бояд кореро гӯянд ки баъд аз парвоз ба моҳ ба онҳо кӯмак мекунад ва тавассути ин фаъолияташон барои ҷомеаи нафъи бештар меоранд. шарти дуюм ин хоҳиши кор дар гурӯҳ ва дастгирии дигар аъзоёни гурӯҳ мебошад. парвоз ба моҳ бо киштии кайҳонии SpaceX бояд соли 2023 сурат гирад. Маэзаваи 42-сола аввалин сайёҳи кайҳонӣ дар соли 2018 интихоб шуда буд. Маэзава асосгузор ва директори вебсайти Zozo мебошад, ки либосҳои фармоиши мӯд пешниҳод мекунад. илова бар ин, ӯ яке аз сарватмандтарин шаҳрвандони Япония аст. дӯстони азиз, ки хоҳишманд аст, 8 нафар одам лозим аст ва шумо яке аз хоҳишмандон бошед, ҳатман дар комментария нависед ва лайк монед. парвоз ба моҳ рафтану баргаштанаш аниқ нест, кай бармегардед. вақти баргаштанашро бо ман як видео месозам. ҳоли вақт то 2023 як соли дигар, 2 соли дигар, пашти 2 соли дигар, ва шумо метавонед интихоб кунед ва ҳатман нависед дар комментария. ба моҳ мехоҳед парвоз кардан?